вакили дифои Аҳмад Раҳимӣ шаҳрванди афғонии табори Амрико хостааст ки иттиҳоми талош барои қатли маъмури полисро лағв кунад. Питер Лигуори рӯзи душанбе 15 май дархост барои лағви иттиҳомро ба додгоҳ супоридааст. Ба гуфтаи Лигуори, Аҳмад Раҳимӣ бо нияти куштани полис ба сӯи онҳо тир наандохтааст. Ин шаҳрванди Амрико ба бомбгузорӣ дар шаҳри Нью-Йорк ва Нью-Ҷерси муттаҳам мешавад. мақомоти Амрико мегӯянд ки маҳз Аҳмад Раҳимӣ моҳи сентябри соли гузашта дар маркази Нью-Йорк ва ҳам шаҳраки соҳилии Нью-Ҷерси бомб гузоштааст. Дар натиҷаи таркиш дар Нью-Йорк 30 нафар маҷрӯҳ шуд, дар Нью-Ҷерси касе осеб надид. Ба гуфтаи муфаттишон, Аҳмад Раҳимӣ дар чанд ҷои дигар бомб гузоштааст. ӯ баъди тирандозӣ, ки бар асари он 2 маъмури полис захмҳои сабук бардоштанд, дастгир гардид.